вазъи имрӯза дар минтақа барои хушбинӣ асосе намедиҳад. таъсири тағйирёбии иқлим аллакай чунон ки гуфтем ба кам шудани ҳаҷму масоҳати пиряхҳо ва барфтӯдаҳо ки манбаи асосии захираи об мебошанд боис гаштааст. ва тавре зикр гардид ки раванд дар дурнамои миёна ва дарозмуддат ба кам шудани ҳаҷми оби дарёҳо оварда мерасад. афзоиши босуръати аҳолӣ дар минтақа ки омили муҳими обтаъминкунии он мебошад, ба хеле зиёд шудани истеъмолу истифодаи об аз ҷониби аҳолӣ ва иқтисоди кишварҳо боис гардид. The water challenge garners most attention at the extremes in times of drought or flood. But water is essential every day and in almost every way for basic development activities. Access to safe drinking water, sanitation, and hygiene represents some of the highest development priorities of countries worldwide. These are also important human rights issues. Несбалансированность энергетических и ирригационных интересов, неравномерность сезонного водопотребления приводят к нарастанию противоречий. Имея значительные запасы пресной воды, Кыргызстан и Таджикистан в рамках существующих отношений не получают адекватной экономической компенсации от накопления и сохранения водных ресурсов, значимых не только для региона, но и для поддержания глобального равновесия. Finite is a major challenge. Global demand for water is ever increasing.